Dollar ko'tariliyor, xarajatlar ham ko'tarilyapti. Bu sababi afzoyishi qurbi dollar 9000 so'm baro 1 dollar dar O'zbekiston aholi kishvar va tashvish omad. Az in ro hukumati kishvar chun odati ko'shish dorad bo chorahoi gunogun mardumro orom bikunad. Mushohidon maqolai dar somonai rasmi idorai rohani musulmonon O'zbekiston nashr shudaro alohida qayd namudand. Мақолаи нашр шуда таҳти сарлавҳаи мазкур дар ин рӯзҳо фикри мардум ба афзоиши қурби доллар банд аст. Нархи 1 доллар 9000 сум шудааст. Акнун чӣ мешавад? Сипас муаллифи мақола, яке аз кормандони идораи рӯҳонии мусулмонон, кӯшиш дорад ба суоли мазкур посух диҳад. Ӯ аз ҷумла гуфт, ки чунин суол дар шахсе пайдо мешавад, ки таваккалаш ба Аллоҳ суст гардидааст. Замони доллар вуҷуд надошт, мардум аз гуруснагӣ фавтида буданд. Оё ризқи ҳар як бандаро доллар муайян мекунад? Суол мекунад дар мақола корманди муфтиёт. Хабарнигори хабарҳо бо Қори Нуруллоҳ аз шаҳри Тошканд ҳамсуҳбат шуд. Мавзӯи зеринро ӯ чунин шарҳ дод. Энди бу агар ба масъалаи мақолаҳо ва маърузаҳои имом хатибон, кумитаи назорати динии Ӯзбекистон, уламоҳо ва ба дигарон оем, касоне ки онҳоро бо диққат гӯш мекунад, аён мегардад, ки онҳо бар асоси ҳақ бар манфиати ботил барпо шудааст. Яъне суханҳои гуфташуда ҳақ аст, оят ҳадис мебошад, аммо чизе дар назар дошташуда ботил аст. Барои розӣ кардани ҳокимият аз ояту ҳадисҳо истифода бурда мешавад. یعنی آیت و حدیث هایی که غضب حاکمیت را نمی آورد و به سیاست آنها مانعی ایجاد نمی کند جمع نموده برای جان خود را حفظ کردن تأویل می کنند. بنابراین معروضه ها در نگاه اول درست و عجایب است، ولی با مقصد سفید کنی هر یک کاری حکومت از نگاه اسلام به کاری آنها قانونیت داده می شود و مردم را به اطاعت پوره آن даъват карда мешавад. Бунday qaraganingizda juda ajoyib tuyuladi-yu, ammo lekin haqiqatining zimnida shu yotibdi. Har jabhada bo'ldi. Xususan mana diniy sohamizda bo'lgan bu islohotlarni sanab